салом алейкум, ама каза хубин тенҷе намия шогирдо мега аму шприцоро ман нафаҳмидам мега китайсо китайския нигоҳ ки мо қашимо ҳози амира ҳуй мекунем каста провода кура ман ҳама номеро телефони ман 8 921 908 0748 нигоҳ навҷа кнопка доро ина беҷиқи теламе ки и бояд бубурояд на буромада не теламе ки ана боя бурга ина бурома ина ира иҷада мемонӣ нигоҳ кура ана иша мемонем ҳози нигоҳ ку бародарҷон чику бародарҷон и нигоҳ ку шприса салидора нигоҳ оп ана хешме ки уй мешава фаҳмидӣ бародарҷон яша иси мемонӣ инаи тарафи пластмасша медозӣ бо перепутр накунӣ яхе мемонӣ нигоҳ ку анамта оз так мерава инаҳо наҷа инта мекаши боя бурдга тамом ягон ҷои қиниша ягон ҷои фанд фред нест ина нигаҳ ина нами меқапайра агар роз ами кнопкара бучқи тела мекун салидор берун мебурояд ҳамин бародар барои чиқиртар бидуравта боя бурдга букашир бародарҷон анахе ҳоз мо қашимо ира смаска мекунем тамом инам қаш мекунем баъди кнопкара меҷиқи ана медурояд дидӣ ана нигаҳ бо нигаҳ ана бурома дидӣ тамом ягон ҷои фанд фред ман шумо да ҳози видеои он чиқар шогирдои ман экзамен месупорам соҳиби ҳамин ҳуҷҷат мешаванд ранги ҳамин ё ки мераванд соҳиби кор мешаванд шумо ранги ҳамин ғайрат ки нахели трактори ҳамхи тач када биё буши кор кер салом алейкум акай зиршо ина короче права мрава гирифтем гам неста як рӯз да ба дастгирии худем зинда бошӣ не ака чӣ хелай то сад феда мақсади нагирифтим мо правара сама соз ҳамаш қойда короче бародароям гирифтам